соли 2014 алиф сармоя таъсис дода шуд ҳамчун ташкилоти қарзии хурд ва ҳамон сол мо эълон кардем нияти худро барои бунёд кардани низоми бонкдории алтернативӣ ки ба рушди молиявии ҳаматарафаи кишвари мо мутобиқ аст. соли 2014 қонуни бонкдории исломӣ ба имзо расид аз тарафи президенти кишвар ва мо интизори санадҳои бонки миллӣ будем. нияти мо фаҳмо ва возеҳ буд барои тамоми стейкҳолдерҳои алиф аз соли 2013. соли 2015 тамоми минтақа гирифтори буҳрони шадид ва тақрибан 5 бонк муфлис гаштааст. ин динамикаи дохилӣ моро водор кард роҳҳои дуруст ҷӯем барои бунёд кардани ташкилоти устувор ва мустаҳкам дар шароитҳои нисбатан муташанниҷ. боз як бори дигар хотиррасон шудем ки сутунҳои бонкдории анъанавиро бояд аз элак гузошт ва принсипҳои бонкдории исломиро ворид кард. ҷиҳати муҳим ин аст ки дар соҳаи бонкӣ мо бо пули мардум кор мекунем ва ин яке аз масъулиятҳои баландтарин аст ва ин масъулият бояд аз дарун бошад, на аз берун. агар дар соҳаи бонкӣ ахлоқу масъулияти баланд набошад, натиҷаҳояш ба ҷомеа хело зараровар буда метавонад. ва албатта бонкдории исломӣ панатсея нест, аммо он дар шакли соҳибкориро аз мо талаб мекунад ки дар он принсипҳо, арзишҳо дар ҷои аввал меистанд. арзишҳои ахлоқӣ, арзишҳои инсонӣ, арзишҳои шарқӣ ва арзишҳои умумӣ башарӣ. ва дар алиф одамони гуногун кор мекунанд. пиру ҷавон, мусулмону насронӣ, зану мард, мӯи сари дарозу бемӯи сар, бо завқҳои гуногун, бо фикрҳои гуногун. аммо дар ҳамаи онҳо мо чизи асосӣ, яъне арзишҳои онҳоро дар марказ мегузорем. имрӯз дар олам модели кори бонкӣ ҳаст ки дар айнан ҳамин принсипҳо сохта шудааст. ва мо 8 сол боз дар ҳамин роҳ рафта истодаем, бо ҳамин мақсад рафта истодаем. ва мо ният дорем дар ин самт дар ҷаҳон пешсаф бошем, қолабҳоро шиканем, мутахассисони соҳаҳои гуногунро омода кунем, дарсҳои ройгони барномасозиро омӯзонем, технологияҳои навро аз тоҷикистону минтақа ба саросари ҷаҳон паҳн кунем. ба нафароне ки аз соҳаи молия дуранд интихоб диҳем ва аз ҳама муҳим бо имкониятҳое ки соҳаи молия, технология, маъриф медиҳанд зиндагии мардумро беҳтар кунем. бори дигар ташаккур ки шумо бетараф нестед. сарбаланд бошед.